ассалому алайкум ҳамҷоёни азиз, аъзои гурӯҳи ва ангуру ва буғ, дӯстдорони табиат, подписчикои ман хушбахтам имрӯз ки ба шумо ин қадар меваҳои нағзро муаррифӣ мекунам ва мехоҳам ҳаминро биёраму дар хонаи ҳамаи шумо ҳамин меваҳо сабзаду дар хонаи шумо хушбахтӣ бошаду сурур бошад. новобаса аз ин меваҳо ҳамавақт дар хонаи шумо хушбахтӣ бошад. имрӯз ман ҳозир қарор дорам дар як вилоят, номи ҳамин вилояташам намедонам, хатай, ҷое ки замин ларза шудагӣ буд, дар ҳамин ҷо баро ки қад-қади раҳмо дидем заминҳои хонаҳои чапа шудагиро. ва ҳозир пеш аз ин ман навори мандаринро кардам. ҳозир навори апелсинро мекунам, португал мегӯянд ба туркӣ, португал. ҳозир ман дар пеши ман соҳиби ҳамин истодааст. Мана бинед ин дусола сорти ланлейт будааст. Ланлейт 2 юл 2 сола будааст. такпаймадаш чӣ? Anaç turunç. Turunç. Ha, turunç. Ana. İ turunç budast. Mana turunç budast. Dar turunç payvan kadar mana burida partof. O avcı berim rumat. Ve mana binet mandarin. O zaman in mandarinro yaktaşa kuşoda mebinam. Çan namut khali Portugal dorat, apelsin dorat. Purset. Portakal çeşidi lalleyt, kara, Dimitret, Fakamoto, Çorta. Sizde var ha? Var evet hepsi var. Çor namu apelsin doştas. Bismillahirrahmanirrahim. Mana apelsina şo kuşodama. Hakon dar dasht baxşish mepurсам аз шумо дастам қатиқа дигар дашт. Як дашт аст инҷо. Ино бидед чӣ қадар бисёр миллион ино пайванд доранд. Якташро хурда мегӯям ба шумо. апелсин фақат ин чинда камтар мемонад, чинтар мешавад. аз танаи дарахт ки мечинед, вале туруш маззатар аст. ҳамдӯрони азиз, қай дар дусолагиш баста аст. бинед 5 та буд, якта ман кандам. пайванди дусола. такрор мекунам. дар дори сатилчааш наметиҳани ино хокашро мерезану як илоҷ мекунем ки бурда ҳамин хел тару тоза расонем. лекин ҳаминошро ман гарантӣ наметиҳам, мумкин резад дар даруни мошин. ино мерезад. тедаку наворро ман як навор карда. аввал як чӣ пурсам ки мандарин чанд сорт дорӣ? Mandalininde saksoma, W murkot, eski dediğimiz Rize mandalin, Dubeyşi, yani çeşidi çok, birkaç çeşidi var da. W murkat ha? W murkat. Hazır dedim ki önce. İlk gördüğümüz. Yani İkinci gördüğümüz saksoma. Saksoma bu da. Aha, saksoma. Evet. Dubeyşi. Aha. Dubeyşi. Tango var. Tango çekirdeksiz oluyor. W murkotun çekirdeksiz olanı. ҳамҷоёни азиз, ҳозир дар бораи мандарин гап зад ки як 4-5 намуд будааст. лекин ман аз ҳамон мандарин дидагӣ мебарам, барое ки ман ба чашмам дидам чӣ хел хушрӯй аст, аз ҳамон мебарам. дигараш кадомиш гуфт ман аз вай намегирам. ин сол ҳамон сурхи кулуле аст ку ширини ба маза, қиматаш дар бозор, ман ҳаваяш мебарам. ва ҳозир ман телефонро аз дасти мунаввар гирифта худам як навор мекунам. ҳамҷоёни азиз, ана ин апелсин, турко португал мегуфтям. ин дусола дарахт. худо хоҳад аз ҳамин дарахтҳо ман ба шумо мебарам. фақат шумо дархост кунед. ҳамҷоёни азиз, ман хостам як садма мебарам. лекин вақте ки шуморо дидам, ман боварӣ кардам ки боли ҳамаи шумо мехаред. даруна бинед ҳамаш апелсин бастагӣ. дусола апелсин бастагӣ пайвандаш. бинед. ҳама ин пайванд бинед. ҳамҷоёни азиз, илтимос шумо чӣ қадар бисёр заказ кунед, ҳамон қадар нағз мешавад. ман мебарам тоҷикистонро обод мекунем. ана ин апелсинои тоҷикистони худамонро хӯрем. то аз хориҷи кишвар овардан мо бизнеси худамонро дастгирӣ кунем. яъне дар тоҷикистон ҳамин парвариш шаваду
تجارت داخلی خودمون رو دستگیری کنیم. انا همدیگران عزیز این بود یک نوار از پرتغال از اپلسین. من میبینم که 100 دونه میبرم 200 دونه میبرم یا زیادتر برم که خلق میخریده باشد نمیخریده باشد. شما چقدر بسیار زکات کنید من وقتم خوش میشد بسیار میبرم که آباد میکنیم توریستان رو. بعد قید کنم این رو در درون ستیلا میشنونید ستیلای کلان کلان زمستون خونه میدارید تا بهار میبرید دو تا سه تا میخرید میگیرید اونقدر قیمت نبود است که 60 سومونی میبرم من این همین رو اگر همین رو سخاوت همین زمستون بهار سخاوت همین ببینید برد تنش هم میخرید داشته باشد اگر 2 دونه از 500 سومونی کم نمیتونید شما. من در 60 سومونی برده استودم همدیگران عزیز. التماس زکات کنید چقدر شما زکات بسیار کنید همقدر تاجیکستان آباد میشود. الان خیلی در پناه خدا باشید با گروه انگور و باغ باشید. با کدومی مقال شده باشد لایک مونید پادلیت کنید دیگران تماشا کنن و زکات کنن. در پناه خدا باشید. ما میرویم با ادامه میدیم سفر کوری را.